Рӯзи оила ҳар сол дар вилояти Хатлон бо баргузории чорабиниҳои васеи фарҳангӣ ва иштироки оилаҳои собиқадору намунавӣ гиромӣ дошта мешавад. Зимни ҷамъомаде, ки дар ноҳияи Вахш бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон баргузор гардид, оид ба масъалаҳои таваҷҷӯҳи хоси ҳукумати ҷумҳурӣ нисбат ба оилаи солим ва ҷомеаи рушдкарда, маърифати оиладорӣ, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, омода кардани онҳо ба ҳаёти мустақилона, таҳаммулпазирӣ дар рӯзгори якҷоя, муқаддас донистани мафҳуми оила, пешгирии ҷудошавии оилаҳои ҷавон, намунаи ибрат донистани рӯзгори оилаҳои собиқадор ва дигар мавзӯъҳои марбут ба ҳаёти инсон мавриди баррасӣ қарор гирифт. Тавре зикр гардид, пойдорӣ ва устувории оилаҳоро пеш аз ҳама муҳаббати самимӣ ташкил медиҳад. Маҳз ҳамин омили ҳамдигарфаҳмӣ метавонад дар солимии ҷомеа ва ҷараёни ҳаёти муштарак заминаи хуб гузорад. Дар тамоми суханрониҳо, дар тамоми баромадҳояшон Пешвои Муаззами миллат дар масъалаи баланд бардоштани сатҳи маърифати оилаҳо ва беҳтар намудани шароити зисту зиндагонии мардум дастуру супоришҳо медиҳанд ва дар татбиқи дастур ва супоришҳои сарвари давлат мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон озмуни вилоятии «Оилаи беҳтарин» доир намуданд. Ва боиси хурсандӣ аст, ки аз тамоми 25 шаҳру ноҳияҳои вилоят оилаҳои беҳтарин интихоб гаштанд ва аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон қадршиносӣ карданд. Аз таҳлилҳо бармеояд, ки имрӯз маҳз оилаи солим метавонад, ки дар оянда насли наврас ва ҷавонро дар рӯҳияи хештаншиносию ватанпарастию меҳнатдӯстӣ тарбия намояд ва барои давлату миллат дар оянда мутахассисони варзида ба воя расонад. Бинобар ин моро лозим аст, ки аз ҷумла занон, модарон, падару модаронро лозим аст, ки нисбати таълиму тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ зоҳир намоем, то ки дар оянда онҳо тавонанд ҳамчун инсонҳои комил ба воя расанд ва пеш аз ҳама ба падару модари худ ва ба давлат, ватани маҳбубамон хизмат карда бошанд. Тавре ишора гардид, тамоми пешравиҳои давлатҳои рушдкардаи дунё ба солимии оилаҳо марбутӣ дорад. Маҳз шароити хуби оилавӣ метавонад дар тарбияи фарзанди солим нақши муассир гузорад. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оилаи солимро омили муҳими пойдории давлат маънидод мекунад. Аз ҳамин хотир ин ниҳод дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти ҳимояи ҳамешагии ҳукумат қарор гирифта, асоси рушди ҷомеа дониста мешавад. Дар ҷамъомад оилаҳои собиқадор ва оилаҳои намунавӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуданд. Ҳунармандони раёсати фарҳанги вилояти Хатлон ва ноҳияи Вахш бо пешниҳоди барномаи мусиқӣ хотири ҳозиринро болида гардониданд.